аҷиб аст, мошини истеҳсоли Япония яъне Тойота ки аз бозори Амрико меояд нисбат ба Опел ки аслан мошини амрикоии истеҳсолшуда дар Олмон аст маҳбубтар мешавад. Ва ин ҳам дар Тоҷикистону дар байни ронандагони тоҷик. Гузашта аз ин ғайриинтизор воридоти мошинҳои сабукрав ба ин кишвар имсол зиёд шудааст, дар ҳоле ки чанде пеш боҷи гумрукӣ боло бурда шуд. Сабабашро аз Абдулла Шуров, шораи иқтисодӣ мепурсидем ки ҳамин ҳолот дар студияи озодӣ ҳузур дорад. Абдулла, нахуст бигӯ ки то чӣ ҳад воридоти мошин афзоиш ёфтааст ва мақомот инро ба чӣ омил вобаста медонанд? шаҳло, воридоти мошинҳои сабукрав ба Тоҷикистон дар 4 моҳи соли равон ҳудуди 60% афзудааст. Дар 4 моҳи аввали соли ҷорӣ ба Тоҷикистон 5822 ҳазор адад нақлиёти сабукрав ворид карданд, ки дар нисбат ба ҳамин давра хеле бештар аст. Масалан, соли гузаштаи 2018 дар ҳамин давра 3600 мошин тақрибан ворид карда буданд. Бинобар иттилои фаврии хадамоти гумрук ки дастраси радиои озодӣ шуд, дар 3 моҳи аввали соли ҷорӣ ба Тоҷикистон бо маблағи андаке беш аз 99 миллион доллар воситаҳои нақлиёт ва қисмҳои эҳтиётии он ворид шудааст. афзоиши воридоти мошин дар Тоҷикистон дар ҳоле аст ки боҷ барои мошинҳо аз моҳи марти имсол аз 5 то 10% боло бурда шуд. қабл аз ин соли 2018 Тоҷикистон воридоти мошинҳои истеҳсолашон кӯҳнатар аз 2005 манъ карда буд ва бинобар ин соҳибкороне ки ба тиҷорати мошин машғул буданд мегуфтанд ҳар ду иқдоми ҳукумат дар ниҳоят боиси гарон шудани нархи мошинҳои воридотӣ ба Тоҷикистон шуда, мутаносибан фурӯши он ҳам кам мешавад. Аммо маълумоте ки аз омори расмӣ меояд баръакс аст. афзоиши талабот ба мошинҳо ва воридоти он албатта далолат мекунад мақомот афзоиши дубораи воридоти мошинро ба имтиёзҳое рабт медиҳанд ки ҳукумати ҷумҳурӣ барои мошинҳои нав дод. қарори ҳукумат буд ва қонунҳо ва кодексҳода тағйирот ворид шуд. Масъалаи мошинҳои нав ки ворид карда мешаванд аз 10,000 камтар гӯем ки вай масофаи тай кардашон бошад, ҳолати баровардашон 1 сол зиёд набошад ва ё имтиёзҳо ворид карда мешаванд. 50% имтиёзҳо татбиқ мегардад ҳамон ба масъалаи ҳам андоза арзиши илова шударо ҳам ба боҷи гумрукӣ. ба ҳамин хотир ҳамин чиз ҳавасманд кард ки воридот зиёд шавад. Абдулло, таври маълум токунун бештар мошинҳои дасти дуввум аз кишварҳои назди баҳри Балтик ба Тоҷикистон бурда мешуданд ва мошини аз ҳама хушхарид Опел буд. Аммо ҳоло мисле ки талабот дигар шудааст, не? бале шало, шарти Тоҷикистон дар робита ба манъи воридоти мошинҳои то соли 2005 масири тиҷорати онро низ иваз кард. То соли 2018 аксаран мошинҳои дасти дуввум аз кишварҳои Аврупо тавассути Литва ва Латвия ба Тоҷикистон меомаданд, аммо ҳоло бештар мошинҳои дасти дуввум аз Амрико ба Тоҷикистон ворид мешаванд. мусоҳибони мо аз шумори тоҷирони мошин мегӯянд, агар токунун дар Тоҷикистон бештар мошинҳои тамғаи Опели Олмон харидори зиёд дошт, ҳоло бештар фурӯши мошинҳои Тойота бештар шудааст. ва инам дар шароите ки агар хато накунам дар бозорҳои Тоҷикистон мошинҳои дасти дуввуми Опел ба ҳисоби миёна аз 4 то 5 ҳазор доллар ва аз Тойота аз 10 ҳазор доллар боло нарх доранд. Ташаккур Абдулла барои суҳбат.